воқеаи имрӯза ба ҳаёти ман хело таъсир расонд. Ин маро водор сохт ки бисёр чизҳоро аз нав дида бароям. Ин паёме аз Худованд буд ки фикр мекунам ман онро фаҳмидам. Агар лозим бошам воқеаи имрӯзаро Сатҳи Лағжонак ном мегузорам. пости фейсбукӣ дар бораи чӣ хел боақс шуданам ва қариб гум кардани худам дар давоми ин фаъолият. хуб, воқеаи Сатҳи Лағжонак чунин аст. як рӯзи шанбе ман рӯзи худро бо мисли ҳарвақта бо як нерӯи бузурге оғоз кардам. фикр кардам ки пас аз ҳафтаи вазнини кории рӯзҳои истироҳати худро хуб мегузаронам. пас аз якчанд машғулиятҳои ҳарвақта қарор гирифтам ки ҳамом гирифта каме истироҳат кунам. ва то он даме ки оби ҳамом пур шавад хостам каме вақтро гузаронам. аммо бо хости худо ин дам рафиқам ба ман занг зад ва бо ӯ хело машғули суҳбат шуда оби ҳамомро комилан фаромӯш кардам. пас аз хотимаи суҳбат ба ёдам омад ки обро боз монда будам ва дарҳол ба сӯи ҳамом шитофтам ки аллакай дер шуда буд. медонистам ки ин як мушкилии ҷиддӣ буд. ба ғайр аз ба идора хабар кардан дигар илоҷе набуд. мушкили асосӣ ин буд ки чӣ гуна зарари расондаамро пардохт мекунам. медонистам ки агар росташро гӯям ба ман гарон меафтад, зеро ки худи ман обро боз монда будам ва ҳамааш айби худам буд. онҳо инро намедонанд. шояд ба ҷои фаромӯш кардам гуфтан мегӯям ки айби онҳост. бале, об худ аз рехтан намонд. ман ҳамаи нақшаҳоро кашида будам. чунин фикрҳое ба сарам омад ки ҳатто худи шайтон ин гуна фикрҳоро намекард. фикр мекардам ки ман доноям ва дурӯғҳои зиёде табиатан ба фикрам меомаданд, махсусан вақти зери фишор будан. 3, 2, 1 рафтем. ман комилан барномаеро омода кардам. ҳамаи талаботҳоро аз онҳо хостанд ва ҳатто таҳдид кардам ба онҳо. ман пеш дар ин ҷо будам ва аз уҳдаи ҳар гуна ҳодисаҳо ба хубӣ мебаромадам. ҳар боре худро ташвиқ мекардам. кормандони бонку суғуртаро таҳқиру озор мекардам. қисми молияро дар мактаб, фурӯшандаҳоро дар мағоза. яъне мизоҷ ҳамеша ҳақ аст. ҳамин тавр не? ман аз уҳдаи ин бозӣ хело хуб мебаромадам. ман ҳамаро ба нақша гирифта будам, аз чӣ гуна намуддор шудан то ба тарзи суҳбат кардан. рафтем. бахшиши зиёд. медонед чӣ гап шуд? ман фаромӯш кардам то обро маҳкам кунам ва ҳамаи ин мушкили айби ман аст. шумо метавонед ба идора хабар кунед. ман барои пардохти ин корҳо тайёрам. намедонам ба ман чӣ шуд. ногаҳон ҳама нақшаҳо аз сари ман дур шуданд ва ман ҳарфе гуфта натавонистам. аммо суханони Худованд ба ман таъсир расонд. я айюҳаллазина аману иттақуллоҳа ва куну маъас содиқин. эй касоне ки имон овардаед, аз худо битарсед ва аз ҷумлаи ростгӯён бошед. вақте ман дар бораи ӯ хондам, ман ӯро ба он дараҷаи ростқавл пайдо кардам ки ҳатто душманонаш ба ин шоҳид буданд. ин намуна будани туро нишон медиҳад. вақте душманонат туро ҳама гуна тӯҳматҳоро мекунанд, аммо дар масъалаи ростқавл буданат хомӯшанд. ростқавлӣ ба адолат ва адолат ба ҷаннат мерасонад, мегӯяд ӯ. ва инсон ҳамеша суханони ростро мегӯяд то ин даме ки дар назди Худованд ҳамчун ростқавл навишта мешавад. паёнбар дуруд бар ӯ на фақат дар суханронияш ростқавл буд, ӯ ростқавлиро тасвир мекард. на фақат дар ҳаёти пурбаракати худ пеш ё баъд аз паянбарӣ ҳамеша ростқавлии худро нигоҳ медошт. ҳатто агар шӯхӣ мекард ҳам аз даҳонаш ҳеҷ гоҳ дурӯғе намебаромад.
коргаре ки аз тарафи идора равон карда буданд ба ман гуфт ки сокинони пешинаи ин хона низ аз мушкилоти оби ҳаммом шикоят карда буданд ва он ҳеҷ ҳалли худро намеёфт. идора ҳамаи масрафоти таъмири онро ба уҳда гирифта буд. ман қариб буд ки худро дурӯғгӯй мекардам. онҳо мефаҳмиданд ки ман дурӯғ гуфтам ва аз ин бадтараш худованд медонист ки ман дурӯғ гуфтам. дурӯғ ба бадӣ мебарад ва бадӣ ба ҷаҳаннам ва инсон ҳамеша дурӯғ мегӯяд то ин даме ки дар назди худованд аз ҷумлаи дурӯғгӯён навишта мешавад. дуруд бар ту бод эй беҳтарин халқкардаи худованд. ман ҳамеша кӯшиш мекунам ки сухани ростро бигӯям, ҳамон гунае ки ту омӯзондаӣ, ва ҳеҷ гоҳ дурӯғро бар худ раво намебинам. чаро дурӯғ бигӯем, зеро ки бе иҷозаи худованд ба мо ҳеҷ зараре намерасад. صلى الله عليك يا رسول الله.